Салом, дӯстони канали Тоҷдор! Бо кӯмаку дастгириҳои шумо боз мо тасмим гирифтем видеои навбатиро пешкашатон кунем. Феррари SF90 намуди мошини хориҷӣ дар кӯчаи Душанбе акнун мегардад. Бисёр мошини зебо ва диққатҷалбкунанда аст. Ин гуна мошин дар Тоҷикистон якто мебошад ва ин ҳам бошад ба Раҳими Бобоҷонов, ки бо тахаллуси Раҳимии Ғармӣ машҳур мебошад, тааллуқ дорад. Феррари F90-ро ӯ ҳафтаи охир ба Тоҷикистон ворид намудааст, ки дар ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ видео ва расмҳояш давр мезананд. Ҳоло бошад, каме маълумот дар бораи ин мошин бо забони русӣ пешкашотон мекунем. Ferrari SF90 – первое гибридное купе в истории бренда. Модель названа в честь 90-летнего юбилея легендарной Scuderia Ferrari, основанной 16 ноября 1929 года. Новый гиперкар оснащен мощным битурбированным мотором V8, который известен многочисленными победами в престижных международных конкурсах. Автомобиль способен разогнаться до 100 км в час всего за 2,5 секунды и при этом может использоваться как на специализированных треках, так и на дорогах общего назначения. Никаких ограничений нет. Максимальная мощность 1000 ЛС, разгон 2,5 секунда, максимальная скорость 340 км в час. На данный момент это единственная и первая тачка в Таджикистане. Дӯстони азиз, ба фикри шумо нархи ин мошин чӣ қадар аст? Фикрҳоятонро дар комментария нависед ва дар комментария гӯед, ки дар видеои навбатӣ оиди кадом мошин дар Тоҷикистон бароятон видео омода кунем. Хайр, хуш бошед.